мардуми ҷамоат диёти амондора чанд сол пеш аз сели даҳшатнок хисорот дида ҳеҷ гумон надоштанд ки офати табиӣ онҳоро боз сарсону саргардон месозад, бо заминҳои назди ҳавлигӣ хароб ва ҳосили боарқи ҷимроёнда ба боди фано меравад ва бадтар аз ҳама ин ҷо талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта шуд. ба ин минтақа омада шоҳид будем ки селулойқа воқеан ҳам ба касеву чизе гузашт накардаву аксар ҷоро вайрону валангор сохта буд. мардум чӣ зану чӣ мард аз заҳмати барбод рафта, хонаҳои вайрону валангор, зироатҳои зери лойқа монда афсӯс мехӯрданд. ба назди аҳолии зарардида омадани раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода рӯҳии мардумро баланду умеди кӯмаку дастгириро бештар сохта буд. абдухолиқ холиқзода ҳар як арзу шикояти мардумро бо диққат шунида ва масъулону муттасиддиён супориш медод ки нахуст ҳаҷми хисороти расида муайян, баъдан тадбирро андеша шаванд то ки оқибатҳои офат ҳар чӣ зудтар бартараф карда шавад. бояд тазаккур дод ки ҳанӯз аз лаҳзаҳои аввал бо истифода аз техникаи зарурӣ баъзе оқибатҳои офати табиӣ бартараф ва мардум ба сабру таҳаммул даъват карда шуданд. офати табиӣ ба баъзе мавзеъҳои диҳӣ ёрӣ низ хисороти ҷиддӣ расонид. хушбахтона ин ҷо талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашуда бошад ҳам, вале хисороти молӣ ба манзили одамон, таги лойқа мондани майдонҳои кишоварзӣ, бозгӯ аз даҳшату ваҳшати сел буд. ин ҷо ҳам мардум муташаккил буданд, дасти ҳам мегирифтанд ва бо боварӣ ба он ки роҳбарияти кишвар, мақомоти иҷрои ҳокими давлати вилояти соҳиқ ва шаҳри панҷакен тадбирҳои заруриро барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ меандешад рӯҳ афтода набуданд. боварӣ дорем ки бо муташаккилӣ ва азми иродии қавии мардум ва кӯмаку дастгирии мақомоти иҷрои ҳокими давлати шаҳр оқибатҳои офати табиӣ дар ҷамоатҳои диёти амондора ва ёрӣ сари вақт бартараф карда мешаванд.